ҳамдиёрон азиз, имсол мо бо мақсади таъмини қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи зиёд намудани майдонҳои цитрусӣ қарор аз октябри соли 2024 овардем ба Тоҷикистон. барои шумо дастрас кардем ниҳолҳои кумквадро. ман ҳамҷо як 200 дона кумквад мондагӣ. кумквад меваи беҳтарин ва қиматтарин аст. метавонед муроҷиат кунед ба мо. ниҳолаш 80 сомонӣ. ин нарх ниҳоят нархи дастрас аст, нархи арзон аст. дар дигар ҷо равед 250-300 сомонӣ мо мефурӯшанд. шумо метавонед ба 80 сомонӣ аз мо ин кумквадҳоро харидор намоед. ин кумквадҳо ҳамаш мева дошт. ҳамаш мева дошт. ҳолиам ҳам даронаша кови мева меоему, лекин халқ хурд. ҳамҷа халқи гузаштагӣ чин ҳамина меҳмонҳо хурданд. ҳамашро ош шавад, марҳамат, кумквад будааст. муроҷиат кунед ба мо.